Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. Ман банда Дӯстмуроди Шариф як барнома хостум. Ина масҷиди Нури Шариф дар вилояти Суғд, шаҳри Хуҷанд. Ана бародарои азиз, масҷида бинед чӣ хел зебо ва масҷид рӯпарои масҷид мебарем иҷода оши палав. мо чӣ хеле ки дӯстони азиз ихатон дарак доре, ихатон дарак надоре. мо ростига ба ҳамин вилояти Суғд гастрол бигем, намедонам консерт бигем, намедонам чӣ бигем. Агар консерте ки Z Mobile моро даъват кардига як ҷоя мерем, чизе ки шид нашид ме якта ба шумо гуфтан мегирем. Вале ҳамин қашам медонем ки Z Mobile ҳунармандоро даъват кардига. Ошта медроем бо чизе шид ме барномаро гирифтан мегирем. шумо тамошо кардан мегиред барои шумо, махсус барои шумо хабарҳоро ман гуфтан мегирем. Тамошо кунеду ҳаловат баред. рафтем ош. Ана бародарои азиз дидем беҳтарин ана ина ин лаганди оша бибача, лаганди оша диди бародар. ина масҷид рӯбаруша, ина масҷид рӯбару масҷид. ай масҷид намозта мехонӣ медрои ҳоп миёи ошта бародар. ҳа нахе миёи али ҳоп. ассалому алайкум, хуб аст бародар? тинҷаин коракотон хуб аст? зиндагӣ хуб? зинда бошед бачаҳо. ҳамиси дорам будам боло, ина бо боло мебуред. диди чӣ хел ҷои базеви хушру замонавӣ. ассалому алайкум, хуб аст бародар? идронам зешишта зинда бошед, ҳазор раҳмат. ина бародарои тамеброи ина беҳтарин ина бинед. ҳаловат мебаре. ина эҷа инака ин толори намедонам, ина толори туй айбат кам, толори туй барои туйгузаронӣ. хоб инҷа ина итолоршам бибинем ки гуҷуда боша. ина ҳунармандо иҷа ҳаноз ман аввал иҷара шумода нишон битам. иҷара нишон битам ки иҷа чӣ гапай. инҷа одамо шутагӣ бидиан, инҷа одамои бевона мақсад. ана толорда медроем. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. ассалому алайкум. ана ба аҳли ҳунар хуб аст? ассалому алайкум. хуб аст? раҷи аҳмад дӯстам хуб аст? тинҷ аст? коро хуб? ҳама тарафа тинҷ? коракотон хуб? хуб аст? пайтилофа зиндагӣ хубай? ҳама тинҷ? ина рӯзибек файзалӣ бо иштиёи таом инҷа бениҳоят ошро таъриф кардан. ин бародар ман хеле мешнасе, одами интернетӣ. чӣ гап парвизи изофӣ дар бораи чӣ гап мезанам? мурдану зинда мондану. дар шаби хобум ош даромада мешавад. дидем ба худованд наздик аст, худои меҳрубон. имрӯз парвизҷон сабаб шуд омадаем сари сухраи. зинда бош парвизҷон. ҳол ман ҳамин зебоиёро як бор нишон батум бачаҳо. ина бачаҳо ина дига чӣ тон мефурохӣ? иҷа не музеяй не ягон вай чист ҳамин як ошхона дар шаҳри Хуҷанд дар вилояти Суғд. як ошхона. ина бин ҳар як чойникае ки хатид гап мезана. ина бин ба қудрати худо. ина хай дидем бародар. ина болоша. ана мо дар иштиёи таом, шумо до барори кор бо чақчақ мекунем. майли? хоб ина бародаро илохира ошам омадааст. ман дарбораи ки ба фикрам ош беҳад ба маза кунем. бисмилла кунем. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. бисмилла кунем. парвизҷон ба бисмилла сар кунед. саломат бошед. ма иштиёи сохт. ман сар кардам ака. зинда бошед бародарам. саломат бошед. хуш омадед.